And welcome to Language World. Салом, дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба дунёи забонҳо. Имрӯз эфирдарси навбатӣ рақами 6 аст, агар хато накунам, бале, рақами 6, яъне аз китоби New Grammar Time 2, Lesson 6, Lesson 6. Хоб, Дилшод Ҷ, салому алайкум, муаллим, якум лайк айман. Ва алайкум салом, хуш омаден, Дилшод Ҷ. Фаю, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омаден, бародари азиз Фаю. Хоб, Лекси, салому алайкум, бонои пурҳунар, ассалому алайкум. Акаш, ва алайкум салом, хуш омаден, бонои пурҳунар. Фею, якум лайк аз ман буд. Хоб, ба ҳар ҳол хайр аст. Ташаккури зиёд барои лайкотон, барои омадантон. Хуш бошед, муаллим, саломат бошед. Бонои пурҳунар, ба фикрам, 2-се дарс набудем, барое ки дарси гузашта буд ё ки пеш аз буд, якчанд бор номтонро гирифтем барои тамринҳоро кор кардан, шояд ки набудем. Хоб, хайр, хуш омадем. Ошхона бо бисмиллоҳ, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадем, хоҳар Ошхона бо бисмиллоҳ. Зинда бошен, устод, бонои пурҳунар, саломат бошен. Хоб, не, не, акаш, набудам, барое ки вақти рӯзакушоиҳои мо буд. Бале, бале, вақтҳои, яъне ахири Рамазон ҳамин хеле кишид, ки дига вақти рӯзашукоӣ шид қариб, ба ҳамон хотир, бале, баъзе аз нафарҳо гуфтанд, ки вақти рӯзашукоӣ аст. Дилшод Теҷа, хуш бошед. Дилшод Теҷа, апаҳо ва акаҳо, чӣ ҳол доред? Шукри Худо, хуб ҳастем. Қори ака, салом. Кулуч, ва алайкум салом, хуш омаден. Дарси забони англисӣ аст, қори ака, яъне дарси кулуч нестай. Ва алайкум салом. Влог Супермама, салом. Ва алайкум салом. Дилшод Теҷа, саломат бошен. Апаи Ошхона, салому алайкум. Апаи Мадина, бонои пурҳунар, акнун шояд аз ҳафтаи нав дарса сар мекунем, худо хоҳад, иншоалло. Дарси мо боз дарси туркӣ илова шуд, соати 8 туркӣ аст ва соати 9 англисӣ. Хоб, Ҳокимҷон омаданд, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омаден. Ключ дай, қориака, ку ягон русидони хуб бароҷа барои эфир. Дарси забони англисия мода вақти. Дилшод Теҷа, хуш омадед. Нафаҳмида, феё, мода вақти таробеҳ буд, барои ҳамин чанд дарса набудам. Фаҳмо, ба хайр аст, иншоалло. Лайка зер кардам, саломат бошед. Ошхона бо бисмиллоҳ, хоҳиш мекунем, ягон смайлики пмайлики хеле чо намонем, ки зарар дошта. Дилшод Теҷа, қориака, илтимос, сил накунед. Фею, беҳтарин. Ҳокимҷон, панҷм айма буд охи. Фаҳмо. Акай Ҳокимҷон, хуш омадед. Ҳокимҷон, Дилшод, хуби, тенҷи, родной. Блекси, смайлик намонед, илтимос. Хоб, беҳтарин, хуш бошед, раҳмат. Фею муаллим, агар ман дар эфирам набошам, ба видеоҳотонро тамошо мекунам. Ба видеотонро тамошо мекунам. Саломат бошед. Ташаккури зиёд, Фею. Дилшод Теҷа, шукри Худо созем, аз шумо пурсем. Тоҷикай. Хоб, тоҷик бошем, қорияка гуфтем, яъне дарси забони англисӣ аст. Яъне шавак шавак нестай. Аслан ман худам шавак шавака бас кардагиам. Яъне ягон эфирам дурам ба хотири эфирҳои дӯстон, яъне барои дастгирӣ медорам, барои шавак шавак намедорам. Яъне бишав мешам, шиди шавам. Дигар аз ҳамин калимаҳо ва аз ҳамин корҳо қимоб шудем. Хоб, шукри Худо соз шумо. Здесь урок английского языка, а не ключ қорияка. Хоб, ташаккури зиёд, влог супер мама. Дастархони зебо, салом ба ҳама. Ва алайкум салом, хуш омадед. Ва алайкум салом, хуш омадед. Хайр, нағз монед. Ташаккур, Ҳокимҷон, барои омадантон, барои лайк гузоштантон. Чӣ ҳол дорем ҳама кас? Қорияка ключ нотуғрӣ аст, нотуғрӣ аст, ключ туғрӣ аст. Ключ, ключ, бале. Дастархон ҳаштум лайк. Дилшод, хуш омадед. Фею, бо дар телефони духтарам медароем. Саломат бошем, ташаккури зиёд. Бонуи пурҳунар, зинда бошед, устоз. Шумо низ зиндаву сарбаланд бошед. Ошхона бисмиллоҳ. Хуш омадед ҳама каса. Дастархони зебо, хуш бошед, акай Дилшод. Осия Теҷа, салом, бо лайкаш. Ва алайкум ассалом, апай Осия, хуш омадед. Апай Осия, ба филм шумо будед, на? Як ду-се рӯз пеш ҳазор шудед. Яъне ҳолиам ҳазоред ё ки бо фуромадан? Hello everybody, how are you? Are you fine? Дунё World пурсидеста ки чӣ ҳол, салом ба ҳама, ба ҳар як нафар, яъне инҷо ва чӣ ҳол дорен? Оё шумо хуб ҳастен? Thank you, Дунё World. I'm okay. And you? Ва алайкум салом. Фею раҳмат, муаллим, бо шарофати шумо кам кам ёд гирифтестем забони англисиро. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Хеле хушҳол ҳастем, ки як нафар меомӯзад, масалан. Осия Теҷиҳо, бо дастгирии шумо, саломат бошед. Хоб. Хоб, дигар дӯстон 7 нафар шуд. Аз 6 нафар боло оғоз мекунем дарса. Мегзарем ба китоб, агар иҷозат боша. Дилшод Теҷа, thank you, Muhammad brother, I'm okay, how are you? Dunya World, thank you, my friend Dilshod. Хоб, дигар меравем ба суроғи китоб. Аз китоби New Grammar Time аст ва дарси шашум аст. Аз рӯи дарсҳои эфирӣ, яъне дарси шашум аст. Фею, звонока занед, муаллим, интизор. Бале, звонока задем. Хоб. Хоб, нафароне ки бигем ки дар ин дарс якум бора иштирок доранд, аллакай мо аз ин китоб артиклҳои номуайянии a ва n-ро гирифтем, plural nouns гирифтем, яъне шакли ҷамъи исмҳоро гирифтем ва феъли буданро гирифтем, яъне ки ҳамон verb to be аст, subject pronouns, яъне ҳамон ҷонишинҳои фоилиро гирифтем ва дарси гузашта demonstrative pronouns гирифтем, ҷонишинҳои ишоратӣ, ва имрӯз бошад possessive adjectives мегирем, яъне ҷонишинҳои соҳибӣ. Хоб, ҷонишинҳои, маъзарат, ҷонишинҳои соҳибӣ дар забони англисӣ possessive adjectives мешавад. Possessive adjectives. Чунки дар дарси гузашта гуфтем, яъне инро агар тарҷума кунем, яъне сифатҳои милкӣ мешавад, аммо дар забони тоҷикӣ яъне маъмулан ҷонишинҳои соҳибӣ тарҷума шудааст. Яъне хоб, расми якумро нигоҳ мекунем. Дар инҷо мегӯяд stop it, stop it, Корки, яъне бест, яъне қарор бест, яъне қарор бест, яъне бест, Корки. How now listen, Now listen. Акнун гӯш кун. Акнун гӯш кун. Акнун гӯш кун. This is my bowl. This is my bowl. This is my bowl. Яъне ин косаи ман аст. Яъне ҳамин косае ки дар ин ҷо мебинем, яъне ҳамин bowl мешавад, коса. Яъне мегӯяд ин косаи ман аст. Яъне вай фикр кард ки тутӣ ки масалан вай косаи корки аст, мисоли гап. Ва дар ин ҷо Зоя асабонӣ мешавад, мегӯяд and that is your bowl. And that is your bowl. Яъне ва вай косаи ту аст. Яъне дар ин ҷо нигоҳ кунед, як коса аст, дар танаш корки навишта шудааст, корки. Яъне мегӯяд вай косаи ту аст. Ва дар расми сеюм нигоҳ кунем, мегӯяд these are my cornflakes. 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 Ба ростӣ cornflakes-ро дар фарҳанги англиси тоҷикӣ дидам, cornflakes тарҷума шудааст ва дар Google дидам, яъне ҷувори пақак гуфта шуд ба фикрам. Аммо расмша инҷа барои шумо тайёр мондам. Яъне cornflakes ҳаминро мегӯянд. Яъне намедонам аз чӣ тайёр мешавад, як намуд шояд ки хӯрок аст, да бигем. Cornflakes. Ягон кас агар намуди забони русиша бидона ё ки тоҷикиша ягон чи тарҷума шида боша, бидона, метавонад масалан ки бинависа масалан. Хоб, инҷа апаи модар Теҷаи Ситорамо омаданд. Хуш омадед, апаи модар Теҷаи Ситорамо. Хоб, ҳамун лайкҳоро намонед, чи смайликҳоро, яъне ҳамун аломатҳоро намонед, хуб мешавад, барое ки як каме зарар дорад. Dunya World, oh, okay. You are welcome. Sorry. Хоб. Dunya World чӣ гуфтем? Cornflakes-ро яъне ба забони русӣ ё ки ба забони тоҷикӣ ягон тарҷума дар ягон ҷо вохӯрдагӣ ҳастед, ягон кас вохӯрдагӣ ҳаст ё не? Ба хотире ки ман тарҷумаи тоҷикиша наёфтам. Яъне cornflakes мегӯяд, дар фарҳанг низ cornflakes низ омадааст. Ва дар ин ҷо мегӯяд and those are your biscuit. And those are your biscuits. Яъне ва мегӯяд инҳо ҳамун таоме ки хӯрдаистем, масалан номаша cornflakes агар бигӯем, яъне инҳо cornflakes-и ман ҳастанд ва онҳо печинҳои ту ҳастанд. Яъне бисквит ҳамун печин, аммо дар масалан тарҷумаи дар фарҳангҳо кулча фатир ё фатир кулча омадааст, аммо бисквит яъне печин мешавад, яъне печин. Хоб, инҷа суратшам барои шумо тайёр мондагием, яъне ҳамира бисквит мегӯянд, бисквит. Хоб, ва мегӯяд ки онҳо бисквитҳои ту ҳастанд ё ҳамун печинҳои ту ҳастанд. This is my cup, яъне ин стакони ман аст ё ин ҳамун финҷони ман аст масалан. Инҷо дар ҳамин расмҳо агар диққат кунед, яъне мавзӯъ яъне сари чи аст, яъне ин аз они ман аст, он аз они ту аст, ин аз они ман аст, яъне як каме гуфтушунид, ба қавли як каме ҷанҷол ҳам рафтааст, яъне дар байни Корки ва Зоя. Ва дар ахир меояд ин стакон чапа мешавад, ин финҷон чапа мешавад ва дар ахир мегӯяд and this is your homework, and this is your homework, яъне ин вазифаи хонагии ту аст, ин вазифаи хонагии ту аст. Хоб, суҳбатҳо хеле хуб рафтаистанд. Дарси забони русиро, дарси забони англисиро таваққуф мекунем ва марҳамат суҳбат кардан гирем, бо ҳам суҳбат кардан мегирем. Чӣ гуфтем? Дилшод Теҷа, раҳмат. Модар Теҷа Ситорамо, ҳамон программаям наёфтаистам. Духтаро гуфтанд ки пул монем дар ҷои пылесос. Давом тин, бахшиш, савол додам, ҷавоб, савол додан, ҷавоб додам. Ба хайр аст, иншоаллоҳ. Ёсамин нестанд? Ёсамин, Ёсамин ҳаминҷа ҳастанд? Ёсамин, Абдулбасир. Time is gold. Ба фикрам, ки нестанд. Хуб, Дунё Ворлд ҳаминҷа аст, Блекси ҳаминҷа аст, Дилшод Теҷи ҳаминҷа ҳастанд. Дига намепурсам, хаб кардам, ина гӯш мекунам. Ба хайр аст, иншоаллоҳ. Дилшод Теҷи, муаллим, ин китобро скачать карда мешавад? Бале, скачать карда мешавад. Дар Google нависен New Grammar Time to PDF, масалан. Нозанин 2000, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хушомадед, Нозанин 2000. Модар Теҷи, Ситорамо, ман ҳаминҷа. Ташаккури зиёд, апаи Ситорамо. Дилшод Теҷи, фаҳмо, акаҷон. Нозанин, ҳама каса нағз метон. Лекси, Нозанин, алайкум салом, хуш омадед. Дилшод Теҷи, хуш омадед, апаи Нозанин. Хуб, як нафар дизлайк мон рафт. Ба фикрам, ки калидш надодем, сахт қаҳрш кард. Апаи Ситорамо, нав дидам, та бо ҳастемди ҳамонҷа? Ҳастед ми ҳамонҷа? Шукри Худо, созем, шумо чӣ? Хоб, дӯстон, агар тамом карда бошед, мегзарем ба китоб, ба китоб мегзарем. Агар иҷозат боша, ҳами грамматикаро гирем, баъдан боз суҳбата давом медиҳем. Хоб, ҷонишинҳои personal pronouns, ҷонишинҳои шахсӣ, яъне I, you, he, she, it, we, you, they. Аммо ҷонишинҳои соҳибӣ, яъне my, your, his, her, its, our, your, their. Яъне I ман, you ту, he вай, вай мард, she вай, вай зан, it вай, вай ғайри инсон, we мо, you шумо, they онҳо. Аммо my яъне аз они ман, your аз они ту, his аз они вай мард, her аз они вай зан, its аз они вай ғайри инсон, our аз они мо, your аз они шумо, their аз они онҳо. Дар ин ҷо нигоҳ кунем, тибқи одат, яъне тӯтӣ қоида пешниҳод мекунад, мегӯяд: for a man use his, яъне барои мард his истифода мешавад. His яъне аз они вай мешавад тарҷумааш. Мегӯяд: this is my friend, яъне ин дӯсти ман аст. His name is George. His name is George, яъне ин дӯсти ман аст ва номаш ки аст? Ҷорҷ. For a woman use her, яъне барои зан her истифода мешавад. This is Mary, ин Mary аст. Her dad is a teacher, падари вай ё дадаи вай муаллим аст. For an animal or thing use its, яъне барои ҳайвонҳо ва ашё its истифода мекунем, аз its истифода мекунем. Масалан, that's a pretty tree, яъне вай дарахти зебо аст. Its leaves are green, яъне баргҳои вай сабз ҳастанд. For a pet, яъне барои ҳайвонҳои хонагӣ, масалан, when you know if it is a boy or a girl use his or her. Мегӯяд, барои ҳайвонҳои хонагӣ, мисли ҳамин тӯтӣ, масалан, тӯтӣ, пишак, Мисли ҳамин гурба, мисли ҳаминҳо. Яъне агар мо бидонем, ки вай бача аст ё духтар, масалан, нарина аст ё модина, пас аз ҷонишинҳои соҳибии his ё ин ки her истифода мекунем. This is my parrot. Ин тутии ман аст. His name's Corky. Номи вай Корки аст. In the plural, use their for men. Яъне барои шакли ҷамъ their истифода мекунем. Масалан, барои мардҳо their, women барои занҳо, things барои ашё, animals барои ҳайвонҳо, or pets барои ҳайвонҳои хонагӣ. Яъне барои ҳамааш their истифода мекунем. These are my classmates. Яъне инҳо ҳамсинфони ман ҳастанд. Their names are Paul and Sally. Яъне номи онҳо Paul ва Sally ҳастанд. Хоб, Нозанин 2000, зинда бошед, апаи Ситорамо, шӯхӣ кардамтон. Ак Дилшод Теҷе, муаллим, education чӣ мешавад? Education таълим, таълим, яъне таълим, омӯзиш, таълим, омӯзиш, таълим ба забони тоҷикӣ. Дунё World, education образование. Бале, образование ба забони русӣ. Дилшод Теҷе, фаҳмо, акай Муҳаммад. Дилшод Теҷе, акай Муҳаммад, шумо чанд сола ҳастед, агар махфӣ набошад? Хоб, муаллим, раҳмат, саломат бошед. Хоб, мегзарем ба кор кардани тамринҳо, агар хоҳед. Яъне агар хоҳед, ки тамрин кор кунем, хуб, кор мекунем. Агар бигӯем, ки не, суҳбат мекунем, хуб, яъне дарса таваққуф кунем. Чӣ мегӯем, давом тиҳем ё ки суҳбат мекунем? Блекси, кор кунем, ака. Дилшод Теҷи, давраи бутем, яъне давом бутем. Дунё Ворд, бародари азиз Дилшод, ман дирӯз зодрӯз доштам, яъне 33 сола шудам. Фаҳмо. Хоб, зодрӯзои гузашта муборак бошад, бародар Муҳаммад. Happy birthday. Хоб, circle the correct word, яъне калимаҳои дурустро ҳалқа бикашен, доира бикашен. Як лаҳза. Хоб, давом метиҳем, устод? Хоб, давом метиҳем, иншоаллоҳ. Дунё Ворд, ташаккур, устод, thanks. Хоб, нигоҳ кунем, рақами 1 худаш интихоб кардааст. His sunglasses are funny нотоғрӣ аст. Яъне their sunglasses, барое ки ду нафар ҳастанд. Their sunglasses are funny. Хоб, рақами 2, касе ки ҷавоб дорад, марҳамат, нависад. Рақами 2, фақат ҳар як нафаре ки ҷавоб дорад, масалан, нависад. Муҳим нест, ки ӯро як нафар дигар ҷавоб дода бошад. Рақами 2-ро ҳаматон нависем, ки рақами 2 кадомаш дуруст аст. Corky is my pet. Бале, Corky is my pet. My мешавад. My. Lexi, Corky is my pet. Бале, дуруст аст. Дилшод Теҷе, his boots are cool. His boots are cool. Бале, дурустай. His мешавад дар инҷо. His. Хоб, рақами 4. Its eyes are red ё ки your eyes are red, Zoe? Рақами 4. Your eyes are red, Zoe. Бале, your, дар инҷо your, your. Хоб, рақами 5. Lexi, your eyes are red, Zoe. Бале, дуруст. Дастархони зебо. Corky is my pet. Бале, дуруст. Дилшод Теҷе, our bags are very heavy. Хоб, our bags are very heavy. Бале, дуруст. Дар ин ҷо our меояд. Рақами 6. Осия ТЖ, ман намефаҳмам, барои дастгирӣ дидестам. Саломат бошед, апай Осия, ташаккури зиёд. Апай Осия, агар кор дошта бошед, метавонед апай кортон шавед, яъне намехоҳем вақти ягон каса бигирем. Фақат агар дастгирӣ карданӣ бошед, метавонед дар сообществотон монед ё ки дар вақтҳои эфиротон ягон эълон кунед, ки масалан забони туркӣ соати 8, забони англисӣ соати 9. Кифоя аст, ҳамин худаш дастгирӣ аст, иншоалло. Рақами 5, our bags are very heavy. Black Sea, бале. Рақами 6, her t-shirt is big. Her t-shirt is big. Бале, дуруст. Инҷо her меояд. Her, бале. Хоб, ин тамринро кор кардем, мегузарем ба тамрини рақами 5, read and write, яъне бихон ва бинавис. Дар ин ҷо тахминан монанд ба cool, аҷоиб ё не? Бале, аҷоиб. Ба маънои аҷоибам аст, ба маънои сардам ба фикр меояд, сард яъне хунук. Сообществам кушода нашудааст, шава мемонам. Хоб, иншоалло. Ташаккури зиёд, апай Осия. Хоб, кушода, ин тақрибан ба ранги муколама аст, ранги диалог аст тақрибан. Хоб, якҷоя кор мекунем. Hi, we are David and Lan, яъне салом, мо Дэвид ва Лан ҳастем. This is our school. Ин мактаби мо аст. We are in class 5E. Яъне мо дар синфи 5E ҳастем. Hello. Дар ин ҷои холигӣ чӣ меояд? Hello. Ҷумларо комил нависем, ки бифаҳмем, ки шумо куҷоро дар назар доред, масалан. Hello. Хоб, Дилшод ТЖ, hello, my name is Tom. Thomas. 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 Lexi B. Hello, my name is Tom. Thomas. Бале, дуруст. Бале, дар инҷо my name меояд. My name. My, дастархони зебо, my, яъне ин хел навишта мешавад. M Y, my. Name is Thomas. Hello, Thomas. This is Andrew and this is. Хоб, дар ин ҷо чӣ меояд? And this is. Хоб, дар ҷои холигӣ чӣ меояд? Хоб, Дилшод ТЖ, this is Andrew and this is his sister. His sister Josie. Their mom is a doctor. Their mom is a doctor. Хоб, their mom is a doctor. Хоб, this is Andrew and this is her his sister мешавад. Lexi, his sister Josia, their mom is doctor. Бале, дуруст. Дастархон зебо. Hi, my name is Thomas. Thomas, Thomas. T H O M A S. Thomas. Хоб, инҷа чӣ буд? My name, his. Хоб, дар инҷо their. Хоб, чӣ шуд? Хоб, their. Хоб, hi Andrew, hi Jose, is this. Хоб, дар ҷои холигӣ чӣ меояд? Is this Is this your dog? Бале. Хоб, ин дар инҷа. Is this your dog? Yes, it is. He's a boy. He's a boy. Хоб, ҳарфи C. C. He's a boy, ҷои холигӣ. His name's Eddie. Бале, дар ин ҷо his меояд. Хоб, his меояд дигар дар ин ҷо. Рақами се. Is that Julia over there? Хоб, савол, ҷумлаи саволӣ аст. Дар ҷои холигӣ чӣ меояд? Is that Julia over there? Yes. Here's her skirt is cool. Here's намешавад, here. Here. Яъне домани вай ё ҳамон юбкаи вай аҷоибот аст. Хоб, her skirt is cool. Дилшод TJ, Black Sea. Here меояд, here бидуни s. Yes, it is. Hello, Julia. Hello, girls. Hello, girls. Julia. Black Sea. Is that Julia over there? Yes, her skirt is cool. Бале, Дилшод TJ. Is that Julia over there? Yes, her skirt is cool. Дилшод TJ, her, фақат her меояд, тамом, ӯ ие ки дар ахир аст, вай намеояд. Ясминка Ахмедова, ученица. Намегирем, мегирем, мегирем. Хуш омадед. Ясминка Ахмедова, хуш омадед. Манам Ёд Тиенко. Хуш омадед, марҳамат. Ҳар рӯз дарсҳои мо соати 9 сар мешаванд. Марҳамат, биёед, якҷоя ёд мегирем. Is that Julia over there? Yes, he are skirt is cool. Дилшод TJ, her. Her, яъне хоб, инехе. Here. Here. Is that Julia over there? Yes, their skirt is cool. Her skirt, her skirt is cool. Yes, it is. Thanks. خب. Write a dialogue, then act it out in class. мегӯяд, як гуфтугӯе ба мисли ҳамин, яъне як гуфтугӯ бисозен, бинависен, сипас нақш боофарен. Act яъне нақш офаридан, яъне ба мисли ҳамин ду нафар, ду нафар масалан, ки гуфтугӯ мекунанд. In class, out in class, яъне дар берун аз синф. Choose a dialogue from exercise 5, яъне як гуфтугӯеро аз машқи 5 интихоб кунед. Use it as a model and write a new dialogue, act it out. Яъне мегӯяд, ки интихоб кунед як машқ, як гуфтугӯеро аз машқи 5, сипас истифода баред ҳамонро ба мисли як намуна ва як гуфтугӯи нав бинависед ва онро нақш боофаред, яъне амалӣ гардонед, яъне тамрин кунед. Масалан, Julia, your skirt is fabulous. Is it new? Ира нахондем, а? Маъзарат. Хоб, Julia, your skirt is fabulous. Is it new? Yes, it is. Thanks. Бале, ташаккури зиёд, Black Sea, ман фаромӯш кардам. Ташаккур барои хотиррасон кардантон. Хуб, дар ҳамин ҷа мавзӯи possessive adjectives ба анҷом мерасад ва эфири имрӯзам низ мехоҳем эфирро қатъ кунем. Ё ки ягон пешниҳоду саволҳо бошад, марҳамат, метавонед пешниҳод кунед ё савол кунед ва боз фардо соати 8 забони туркӣ дорем, соати 9 забони англисӣ. Чо аз маро намехонед, устод? Дар куҷо навиштем? Ман хондаистам. Yes, here. Ҳаминро дар назар доред? Бале, дуруста, yes, here. Дар боло навиштем yes, here, нодуруста. Yes, here, here дуруста. Хоб, маъзарат, дастархони зебо, баъзе вақт намебинем комментҳоро. Акай Муҳаммад, чанд баҳо гирифтем? Дунё Ворд, ҳаминҷа ҳастен? Ягон каса навиштем, баҳогузорӣ кардем, накардем? Хоб, баҳоро гӯен ку чанд гирифтем? Ки ҳаминҷа ҳастен? Дунё Ворд, бародар Муҳаммад, апай Осия Теҷа, ман баҳои 2 мегирам. Не, иншолло. Дунё Ворд, имрӯз Дилшод ва Black Sea бо 10 имтиёзи ҷои аввал, яъне 5. Беҳтарин. Дастархони зебо 4. Беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин. Дилшод, Black Sea, қарсакҳо барои шумо. Дастархони зебо, қарсакҳо барои шумо. Дунё, ман ба 5. Раҳмат, акаи Муҳаммад. Ура, 4 гирифтем. Саломат бошед, саломат бошед. Хуб, табрик, ҳамада баҳои нағз гирифтен. Саломат бошед, апай Осия Тж. Апай Осия, канали шумо даҷа чӣ накардем? Осия Тж. Устод, раҳмат, саломат бошед, саломат бошед, дӯстон. Раҳмат, апай Осия. Переселенси Тж, ассалому алайкум, дӯстон. Ва алайкум салом. Переселенси Тж, фақат дар ахири эфирҳо меояд. Тамом шуд, яъне эфир ба анҷом расид, яъне дарси забони англисӣ. Хуб, ба ҳар ҳол хуш омадед. Инаи канали апай Осия Тж. Иҷозат буд, набуд, апай Осия, ки даромадем? Хоб, Дилшод Теҷа, раҳмат, муаллим, саломат бошед. Дастархони, раҳмат, устод, саломат бошед. Ошхона шумо куҷо шуд? Ошхона шумо ҷои аввал, дар канали ман обуна шавед, баъд мебинем. Раҳмати калон, акай Муҳаммад. Табрик, ҳамада баҳои нағз гирифтем. Хоб, ассалому алайкум, ҷавоб додем. Чӣ шуд, муаллим, ҷавоб додем. Апаи Осиё ТЖ, саломат бошед. Иҷозат, иҷозат, иҷозат додар, саломат бошед. Ба худо, намефаҳмам, кай сар мешавад дарс. Переселенси ТЖ, ҳар рӯз соати 8 ба вақти Москва дарси забони туркӣ ва соати 9 ҳар рӯз ба вақти Москва дарси забони англисӣ. Мисли робот такрор кардам. Ташаккур додарам. Чӣ хел нафаҳмидам, ошхона. Хоб, апай переселенс, чанд шудем? Переселенс, переселенс, 129, 129. Инаи канали апаи переселенси тҷай, канали хубай, инаи пухтупазҳо дора. Мо пухтупаза нағз мебинем. Ки Рамазонро интизор аст, хоҳарчамо, бинемаш. Машоалло, беҳтарин. Ҳамаи видео дар эфир наояд, бо ягон чӣ нашава, масалан, жалоб мегӯянд, чӣ мегӯянд. Беҳтарин. Ки баҳои 5 гирифт хоҳад, гирифтан хоҳад, дунё форда дастгирӣ кунед, дунё ворда дастгирӣ кунед. Переселенс даҷа, охи ма одами кӯдаки майдадор, муаллим, номум баъзе вақт фаромӯш мешавад. Хоб, муаллим, хандагӣ хандагӣ гуфтем. Устод, як пешниҳод: машқҳое ки диалоганд, ду касро вобаста кунед, якеш савол, дигареш ҷавоб. Фикр мекунам, ки боз ҳам шавқовар мешавад. Хуб, иншоалло, дарси оянда таҷриба мекунем. Фақат ами як нафар, як нафар як бор монда будем ку, камтар вақт гирифт. Дарси оянда таҷриба мекунем, агар дӯстон омода бошанд, як нафараш савол диҳад, дигар нафараш ҷавоб диҳад, ба шарте ки тез шавада, ки мисол гап, дар як саҳифа ним соат зиёд навистем. Переселенс ТЖ, муаллим, раҳмат барои дастгиритон, мо миннатдорем, саломат бошен. Дилшод ТЖ, апай переселенси, ман дар каналтон подписаться кардам. Ташаккури зиёд, Дилшод ТЖ. Хоб, дигар ягон пешниҳод, ягон савол набошад, бо иҷозати шумо эфира қатъ кунем. Чӣ гуфтем? Боз фардо, иншоалло, вомехӯрем. Саломат бошед, муаллимҷон. Шумо низ саломату сарбаланд бошед. Дунёвор, Дилшод бародар, ташаккур барои обуна шуданатон. Переселенс ТЖ, раҳмат, бародар, ҳатман хабартон мегирам. Осия ТЖ, саломат бошед, устод. Шумо низ саломату сарбаланд бошед. Майлаш, муаллим, шаби хуш. Good night, teacher. Видеои нав партофтам, даромада бинед ҳама каса. Хуб, иншоалло. Хоб, дӯстони гиромӣ, худоҳофизӣ мекунем то фардо. Боз фардо, иншоалло, соати 8 касе забони туркӣ меояд, вомехӯрем, касе забони англисӣ меояд, соати 9 вомехӯрем. Муваффақу муайяду сарбаланд бошед. See you next class or see you tomorrow, all my friends. Майли, дӯстон, ҳама каса хуб монед. Муаллим, як ҷаҳон ташаккур шумода, саломат бошед. Ҳама ба шаби хуш. Акай Муҳаммад, ман дар канали шумо подписаться кардам. Дунё Ворлд, окей, дастархони зебо, шуморо интизорем. Хоб, майлаш, нағз монед ҳама каса. Ҳама маро хабар гиритон, иншоаллоҳ. Ташаккур, Блекси бародар, ҳатман хабар мегирем. Раҳмат, афилаш хуб. Майлаш, хуб, эфира қатъ мекунем. Эй мардуми бедор, паноҳтон ба Худо, то дидани дидор, паноҳтон ба Худо.